تاجیکان آینه تاریخی ملت با تاجیکستان استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارت دولت دوشنبه پیشنهاد خونه امیدی یاد و تاجیکان فتح دنیا نصرت فروغ صبح دانایی کتاب مقامات است. امنیت باید بیش از هر وقت در دیگر چند فصل هوشیار سال باشند. سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردانی کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت راهنمای محبوب ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алейкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. ин шабу рӯзҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон барфу тарма воситаи асосӣ барои истеҳсоли қувваи барқ ва маҳсулоти кишоварзӣ маҳсуб меёбад. идомаи ҳаёт дар рӯи замин аз ин сарватҳои табиӣ вобастагӣ дорад. аз ин лиҳоз пешгирии обшавӣ бо суръати пиряхҳо зарур дониста мешавад. обшавӣ барфу пиряхҳо ки нигаронии ҷомеаи ҷаҳонро афзун намудааст, бо тадбиқи ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Душанбе мавриди муҳокима ва хулосабарории ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор мегирад. ҳолати аслӣ нишон медиҳад ки дигаргуншавии иқлим ва баланд шудани ҳарорат ба пиряхҳои Тоҷикистон низ бетаъсир намондааст. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. барфу тарма имрӯз воситаи асосӣ маҳсуб меёбад барои таъмини соҳаи кишоварзӣ бо обиполезӣ ва истеҳсоли энергияи сабз. яъне имрӯз ҳукумати кишвар бо қабулу татбиқи стратегияу барномаҳои давлатӣ имкониятҳои табииро барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва энергетика муфид истифода мекунад. пиряхҳо ҳамин гуна қатра қатра об шуда ба дарё ва баҳрҳои калон табдил меёбад. мавзее ки ин пирях ҷойгир аст дар ноҳияи лахш онро дараи дароз ном мебаранд. ин макон яке аз ҷойҳои ҷолибу диданӣ барои сайёҳии кӯҳнавардӣ маҳсуб меёбад. ҳарорат дар ин ҷой тадриҷан баланд мешавад. то фасли тирамоҳ обшавии ин барфу пиряхҳо имконияти асосӣ барои таъмини зироат бо об ва манбаи истеҳсоли энергияи сабз маҳсуб меёбад. ҳоло дар Тоҷикистон дар маҷмӯъ тақрибан 12 000 пирях мавҷуд аст. дар фасли зимистон бо зиёд шудани боришоти сахти атмосферӣ пиряхҳои мо дар баландии кӯҳҳо ғизо мегиранд ва вобаста ба хусусиятҳои ҳаракатҳои даврии худ яъне ки обутоб меёбанд. агар ҳар чӣ қадаре ки дар фасли зимистон боришоти барф зиёд ба назар расад, ин аз он шаҳодат медиҳад ки пиряхҳо боз устувортар хоҳанд шуд. мавҷудияти ин пиряхҳо муҳити хуби зистро таъмин намудааст. аз ҷониби дигар бо амалигардонии ҳадафҳои стратегӣ барфу пиряхҳои Тоҷикистон барои рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат мекунад. дар ин баробар дар раванди дигаргуншавии иқлим Тоҷикистон тавассути истифодаи муфид аз ин манбаъҳои гидроэнергетикӣ дар амалишавии ҳадафҳои рушди устувор дар сатҳи байналмилалӣ саҳми намунавӣ мегузорад. истеҳсоли 97% нерӯи барқ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда мисоли ҳамин аст. дар асоси пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қабули қаднома аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дар ҷаҳон таҷлил мегардад. инчунин дар ҳамин асос 21 март ҳамасола рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо эълон шуда фонди байналмилалӣ оид ба масъалаи ҳифзи пиряхҳо таъсис дода шудааст. зеро имрӯз пешгирии обшавӣ бо суръати пиряхҳо яке аз мушкилоти асосӣ маҳсуб меёбад. бо назардошти ҳамин ҷомеаи ҷаҳон тибқи пешниҳоди сарвари давлати Тоҷикистон муттаҳид ва барои пайдо кардани роҳҳои ҳалли масъала чораандешӣ мекунанд. имрӯзҳо дар арафаи баргузории як конференси байналмилалии сатҳи баланд мо қарор дорем ки ин ҳам бошад аввалин конференси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳои Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. ин ҳам боиси фахри ҳар тоҷикистонӣ бояд бошад ки кишвари нотакрори моро боз як бори дигар дар сатҳи ҷаҳон бо баргузории чунун конференсҳои сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ хоҳем кард.
обшавӣ бо суръати пиряхҳо яке аз мушкилоти асосии имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳон маҳсуб меёбад. ҳадафи асосии конференсияи байналмилалии оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри душанбе муттаҳид сохтани талошҳои ҷонибҳои гуногуни дахлдор барои натиҷабахшу комёб гардондани ҳадафҳо ва ҳалли мушкилоти сайёра вобаста ба обу иқлим мебошад. истифода ба мавриди имкониятҳои табиӣ дар тоҷикистон дар баробари ҳифзи манбаъҳои обӣ ҳамзамон ба рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат намудааст. олами нодири ҳайвоноту наботот ва имконияти муфид барои ҷаҳонгардии кӯҳнавардӣ. ин пиряхи азим дорои тақрибан 20 шохоби ҳамин гуна хурд аст, ки дар баробари обёрӣ шудани зиёда аз 2000 гектар замин аз ҳамин ҳисоб ҳамзамон энергияи сабз истеҳсол мегардад. яъне ҷумҳурии тоҷикистон бо амалигардонии ҳадафҳои стратегӣ дар татбиқи ҳадафҳои рушди устувор саҳми намунавӣ мегузорад. наврусҳои азизулло, искандари саид, давлати файзулло, ахбор. давоми чанд сол аст ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ корҳои назаррас анҷом дода шуда, мушкилоти норасоии барқ дар ин минтақа бартараф гардид. дар ин раванд бо амалинамоии лоиҳаҳои бунёди нерӯгоҳи барқи обӣ ва ё ба истилоҳи дигар лавҳаҳои офтобӣ даст дод ки рушди тамоми самтҳо дар ин минтақаи баландкӯҳи мамлакат таъмин гардида, сатҳи некуаҳволии мардум рӯ ба афзоиш ниҳад. наврӯз сафаров ва фирдавс бобоназаров аз ноҳияи мурғоб гузориш медиҳанд. ҳанӯз 5-6 сол қабл ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи як тарҳ дар ноҳияи баландкӯҳи мурғоб бунёди нерӯгоҳи барқи офтобӣ ва ё ба истилоҳи дигар лавҳаи офтобиро рӯйдаст гирифт ва бо фаъолият пардохтани ин лавҳаи офтобӣ мушкилоти норасоии барқ дар ин минтақа пурра бартараф гардид ва имрӯз ин лавҳаи офтобӣ дар ҳоли хуб фаъолият дорад ва ҷиҳати дастрасии мардум бо барқи хушсифат мусоидати фаъол менамояд. яъне ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон расидан ба истиқлолияти энергетикиро аз ҳадафҳои стратегии худ медонад ва ҳадаф аст, бояд амалӣ шавад. дар минтақаи аз сатҳи баҳр баландтарини мамлакат ноҳияи мурғоб аз ҷиҳати тавоноии калонтарин нерӯгоҳи барқи офтобӣ ин ҳам бо системаи муосиртарини гибридӣ бо тарзи амалкарди мухтор фаъолияти босамар дорад. амалишавии ин пурӯҷаи энергетикӣ дар доираи ҳадафҳои ҳукумати кишвар доир ба расидан ба истиқлоли энергетикӣ рӯйдаст гирифта шуда дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аз барномаҳои мукаммал, ҷаддид ва калонҳаҷми энергетикӣ дониста мешавад. тарҳи мазкур дар 2 марҳила амалӣ гардида, он бо тавоноии 800 киловатт ба фаъолият пардохтааст. ин манбаи истеҳсоли нерӯи барқ бо назардошти фаъолияти боровари нерӯгоҳи барқи обии тоҷикистон дар дастрасии сокинони ноҳияи мурғоб бо барқи хушсифат нақши муассир дорад. нерӯгоҳи барқи офтобӣ аз 2 марҳила иборат аст. якум марҳила соли 2019 ба анҷом расонидем ва дуюм марҳила бошад соли 2023. якум марҳила 200 киловатт аст. ҳамин дуюм марҳила офтобӣ бошад 600 киловатт аст. бо инҳо бо якҷоягӣ бо нерӯгоҳи барқи обии тоҷикистон ноҳияи мурғобро бо барқ таъмин мекунанд. ҳар як қатори лавҳаи офтобӣ аз 140 батарея иборат буда теъдоди умумии онҳо беш аз 560 ададро ташкил медиҳад. танқиси норасоии барқ, имконияти номусоид ҷиҳати бунёди нерӯгоҳи барқи обӣ ва дигар омилҳои мавҷуда боис гардид ки ин лоиҳа маҳз дар ноҳияи мурғоб амалӣ карда шавад. акнун ба фаъолият пардохтани нерӯгоҳи барқи офтобӣ ин ҳам чанд сол қабл ба тамоми мушкилиҳо нуқта гузошта ҷиҳати рушди бахшҳои хоҷагии халқи ноҳияи мурғоб мусоидати фаъол намуд. дар замина бо таҷриба бунёди ҳамин гуна нерӯгоҳи барқи офтобӣ ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти аличури ноҳия ки дуртар аз марказ мебошад бо суръат идома дорад. ин тадбир дар ҳоле рӯйдаст гирифта шуд ки бо назардошти зиёдшавии аҳолӣ талабот ба нерӯи барқ низ бештар хоҳад шуд. тадбири мазкур дар заминаи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида, тавоноии он нисбат ба лавҳаи офтобии маркази ноҳия дучанд хоҳад шуд. яъне ба он маънуст ки ҳукумати мамлакат бо амалӣ намудани ин ҳам барои таъмини аҳолӣ бо барқи хушсифату тозаи табиӣ мусоидат менамояд ва ҳам дар иҷрои бандҳои ҳадафи истиқлолияти энергетикӣ ҳадафи стратегӣ даст ба кор аст. дар ноҳияҳои тоҷикобод ва рашт бунёди сохтмони хонаҳои истиқоматӣ барои зарардидагони заминларза вусъат мегирад. аз рӯи маълумоти ситоди ҳолатҳои бартарафсозии оқибатҳои заминларза, хонаҳои истиқоматӣ дар муҳлати пешбинишуда бунёд ва ба истифода дода мешавад. гузориш дар ин хусус.
در ناحیه تاجیک‌آباد با مقصد بنیاد خانه‌های استقامتی برای ضرردیدگان زمین لرزه در موضع بیخف زمین جدا کرده شده است تا از روی لایحه یگانه منزل‌های نو خوشتر و زمانوی و به طلبات ساختمانی جوابگوی از مسائل خصوصیت وطنی بنیاد کرده شوند. با سفارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جهت سرعت بخشیدن کارهای ساختمانی از روزهای اول سرزدن حادثه با آسیب دیدگان تمام نمود کمک‌ها رسانیده شد تا آنها را به جایهای بیخف کوچانیده برای زیست موقتی با خیمه‌ها تامین کرده شدند. در این ردیف یک قطار وزارت و اداره‌های جمهوری وظیفه‌دار شدند تا در ساختمان منزل‌های استقامتی در محل نوبنیاد سهم گذارند. رفت کارهای ساختمانی در محل نوبنیاد با مرام ادامه دارد. با سپارش اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تمام مسائل ساختمانی با محله نوبنیاد با مردم ضرر دیده پورا دسترس گردیده است. ما کوشش به خرج می‌دهیم که بیناهای نو را در مهلت کوتاه‌ترین با صفت بلند سری وقت به استفاده دهیم. در ناحیه رشت برای ضرردیدگان زمین لرزه در دهه زرنگک جماعت دهاتی هیچبارک قطعه‌های زمین جدا کرده شده است تا منزل‌های نو استقامتی وابسته به شرایط محل با طرح زمانوی بنیاد کرده شوند. سرعت کارهای ساختمانی از روی نقشه و جهد و تلاش کارگران در محل نوبنیاد خیلی هم پیش رفته ایستاده است تا در مهلت کوتاه ضرردیدگان زمین لرزه صاحب منزل‌های نو استقامتی و دیگر شرایط زمانوی شوند. الکی در این محله نوبنیاد یک قطار انشاءات قامت افراخته. در رفت کارهای ساختمانی برابر کارگران دائمی، افسران و سربازان وزارت مدافعه، کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گرجدنی کمک نموده ایستادند تا سرعت کارهای ساختمانی از نقشه بیشتر انجام داده شود. در پرتو دستور و غمخواری‌های بشردوستانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای اجرای کارهای بنیاد منزل‌های استقامتی اگنتی ذخیره‌های دولتی همه نمود مسائل ساختمانی را به دهه‌های ضرر دیده رسانیده ایستادند تا بنیاد خانه‌های استقامتی در مهلت پیش بینی شده و با صفت بلند اجرا کرده شوند. از حساب حکومت جمهوری تاجیکستان با سپارش رهبر دولت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تمام مسائل ساختمانی دسترس شده است. کار با یک سرعت بلند رفته ایستاده است. حرکت داریم که پیش از سردی‌های زمستان این خانه‌های ضرردار سپاریم. در این محله که ما هستیم 30 خانه که پورا ضرر دیده بودن از دیه‌های بالا کوچانیده شده. در این موضع خانه‌ها را ساخته ایستادند. رفت کارهای برطرف‌سازی عاقبت‌های زمین لرزه در ناحیه‌های تاجیک‌آباد و رشت تحت نظارت بی‌واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان قرار داشته. تمام ساختارهای دخلدار بهر آن جد و جهد دارند تا منزل‌های استقامتی ضرردیدگان زمین لرزه در مهلت پیش بینی شده به استفاده داده شوند. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از منطقه رشت. дар асоси дастури президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба 13 хоҷагии зарардидаи деҳаи зугванди поёни ноҳияи ишкошим кӯмаки навбатии башардӯстона дастрас карда шуд. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи ишкошим. ҷиҳати расонидани кӯмаки навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба оилаҳое ки соли сипаришуда дар деҳаи зугванди болои ноҳияи ишкошим аз офати табиӣ зарар дида буданд кӯмакҳои пешвои ғамхору маҳбуби миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дастраси зарардидагон намуд. бояд қайд намуд ки соли гузашта 13 оила аз офати табиӣ ба амал омада зарар дида аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба онҳо кӯмаки ҳамаҷониба
расонида шуда сокинонро бо хона ва дари замонавӣ ва тамоми ашё ва амволи хона таъмин намуданд. имсол бошад ба ҳар як оилаи зарардида 10 сар моли майда ва гови ширдеҳ бо мақсади пешбурди зиндагии рӯзмарраашон дастрас намуданд ки аз ин иқдом сокинони деҳаи мазкур изҳори қаноатмандӣ намуданд. ман сокини деҳаи зугванд дар натиҷаи офати табиӣ ки 4 август ба вуқӯъ омада буд мо хонаҳои истиқоматии худро ба пуррагӣ вайрону валангор дидем. бо дастгирию ташаббуси ҷаноби олӣ мо дар муддати кӯтоҳ соҳиби хонаҳои истиқоматӣ гаштем ки онро бо қалам тасвир кардану бо он гуфтан ғайриимкон аст. аз амин ҳодисаи табиӣ аллакай 10 моҳ пурра шуд. мо имрӯзам аз дастгирию ташаббуси ҷаноби олӣ бархурдор ҳастем. ман аз номи тамоми зарардидгон деҳаи зугванд барои чунин дастгирӣ арзу сипос барои чунин ғамхорию барои чунин дастгирӣ. сокинони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон хусусан бошандагони ноҳияи ишкошим ҳамеша дар зери таваҷҷӯҳи махсуси роҳбарияти олии кишвар қарор дошта маҳз ба ҳамин хотир ноҳияи ишкошим рӯз то рӯз ба пешрафту тараққиётҳои назаррас ноил гардида истодааст. сокинони деҳа бо як рӯҳияи баланди хештаншиносиву худогоҳии миллӣ миннатдории самимии хешро ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон расонида иброз доштанд ки пайваста бар он талош меварзанд ки ватани азизамон тоҷикистони биҳиштосо аз ин ҳам дида гулгул шукуфонтару ободтар мегардонанд. навиди илмӣ дар академияи миллии илмҳои тоҷикистон бо мақсади амалинамоии ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар самти илму маориф чораҳои мушаххас рӯи даст гирифта шуда дар ин замина марҳила ба марҳила имкониятҳо беҳтар мегардад. ифтитоҳи озмоишгоҳи низоми иттилоотии пиряхҳои тоҷикистон ва амсол ба ин аз ҷумлаи чунин тадбирҳост ки барои рушди илми тоҷик мусоидат мекунад. гузориш дар ин хусус. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар академияи миллии илмҳои тоҷикистон озмоишгоҳи низоми иттилоотии пиряхҳои тоҷикистон ифтитоҳ гардид ки дар он роҳбарият ва олимону коршиносони академия ва намояндагони вазорату идораҳои марбута иштирок намуданд. зикр гардид ки бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маблағгузорӣ ба соҳаи илм тадриҷан зиёд гардида барои ҳавасмандгардонии ҷавонону наврасон ба илмомӯзӣ хусусан соҳаи илмҳои дақиқ барномаҳои давлатии мақсадноки рушди илмҳои дақиқ ва риёзӣ амалӣ гардида ҷоизаи давлатӣ ба номи исмоили сомонӣ дар соҳаи илм барои ҷавонон таъсис дода шудааст. озмоишгоҳи низоми миллии иттилоотии пиряхҳои тоҷикистон бо истифода аз аксҳои моҳворагии сифати баланд ва дақиқияти боло пиряхҳоро таҳқиқ намуда масоҳати онро дар давраи интихобшуда барои ҳар як ҳавзаи пиряхӣ муайян менамояд. сипас аз рӯи муқоисаи маълумоти сарфи об ва маълумоти метеорологии боришот ва ҳарорат равандҳои ташаккулёбӣ ва танаzzулёбии пиряхҳо муайян карда мешавад. ҳамчунин дар озмоишгоҳи мазкур равандҳои динамикии пиряхҳои навзонии тоҷикистон ва кӯлҳои пиряхӣ таҳқиқ шуда моделронии ташаккулёбии минбаъдаи онҳо амалӣ карда мешаванд. ҷиҳати дақиқ муайян кардани равандҳои криосферӣ бо истифода аз дастгоҳҳои худпарвози бесарнишин ва таҳқиқҳои саҳроӣ низ чорабиниҳои илмии таҳқиқотӣ амалӣ карда мешаванд. дар шаҳри конибодон бо мақсади фароҳгирии бештари кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ бунёди инфрасохтори замонавии таълиму тарбия ва таъмини иҷрои супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба роҳандозӣ ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар муассисаҳои томактабӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ мешаванд. тафсилоти бештар дар гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат солҳои охир дар шаҳру деҳоти Конибодон ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва фароҳамсозии шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас корҳои назаррас ба анҷом расонида мешавад. дар заминаи пуштибонӣ аз иқдомҳои созандаи давлату ҳукумати мамлакат ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳр бунёди биноҳои хуштару замонавии 3 кӯдакистон бо тамоми шароити зарурии таълиму тарбия ҷараён дорад. бунёди ин иншооти нав ва беҳтарсозии шароити таълиму тарбияи кӯдакон мусоидат менамояд. ҳамзамон дар партави дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба роҳандозӣ ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар муассисаҳои томактабӣ низ иқдомҳои муҳим ва зарурӣ амалӣ мегарданд.
بهر اجرایش قرار حکومت جمهوری تاجیکستان آید به برنامه دولتی تکمیل تعلیم و آموزش زبانهای روسی و انگلیسی در جمهوری تاجیکستان برای دوره‌های تا سال 2030 در مؤسسه دولتی تعلیمی تا مکتبی رقم 1 نور رابیه نیز آموزش زبانهای روسی در یک هفته 4 مراتبه به راه مانده شده است. آموزگاران کودکستانی ما صاحب کسب بوده، هنگام مشغولیت از عیانیت‌ها و واسطه‌های تکنیکی حاضر زمان به سه استفاده می‌برند. тарбияи насли наврас дар асл хеле душвор ва заҳматталаб мебошад ва пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмон дар паём ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаи маориф, вазъи таҳсил дар мактабҳо ва тарбия дар муассисаҳои томактабӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. дар муассиса дар ду гурӯҳҳои калон ва омодагӣ машғулиятҳои таълими забони русӣ ва хориҷӣ аз тарафи омӯзгорони соҳибтаҷриба ба роҳ монда шудааст. Машғулиятҳо аз рӯи барномаи таълимӣ ҳафтаи 2 маротиба ба роҳ монда шудааст. ҳамаи омӯзгорон аз воситаҳои техникӣ, аз роҳи усулҳои инноватсионӣ истифода бурда омӯзиши забонҳои русӣ ва англисиро ба роҳ мондаанд. кӯдакистонҳои рақами 1 ва 4 аз муассисаҳои муваффақи тарбияи томактабии насли наврас ба ҳисоб рафта дар ин ҷо барои гузаронидани машғулиятҳо аз ҷумла омӯзиши забонҳо тамоми шароитҳои зарурӣ муҳайё буда омӯзгорони баландихтисос тарбиятгирандагонро сабақ меомӯзанд. бо мақсади ташаккули ҳаматарафии кӯдакон бошад мунтазам чорабиниҳои таълимӣ, фарҳангӣ ва варзишиву солимгардонӣ баргузор карда мешаванд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Конибодом, Ахбор. با استقبال جشن 35-سالگی استقلالی دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر بوستان کارهای ساختمانی در انشاءات تعیناتی گوناگون ادامه دارد. با این مناسبت در دوام بیشتر از 3 سال در شهر 151 انشاءات تعیناتی گوناگون بعد بنیاد، تعمیر و نوسازی مورد بهره برداری قرار گرفته شده است. تفصیلات بیشتر در گزارش عبدالوهاب عبدالستار و دلشاد یوسفی. در شهر بوستان برای تأسیس کارگاه و کارخانه‌های نوی استحصالی امکانیت بیشتر است. سال 2024 در شهر 4 کارخانه نوی صنعتی به کار درآورده شد. امسال باشد با سهم صاحبکاران 5 کارخانه دیگر ساخته به استفاده داده می شود. در روند بنیاد و به کار درآوردن کارگاه و کارخانه‌های نوی صنعتی سهم صاحبکاران وطنی بیشتر بوده و تاکید کارشناسان مسئله‌های اقتصادی عملی گردیدن اقدام‌های سازنده در این سمت باعث می‌گردد که حجم استحصال محصولات وارداتی وصل‌کننده و به صادرات نگرانیده شده زیاد شود. همزمان با تأسیس بیشتری کارگاه و کارخانه‌های صنعتی شماره زیادی ساکنان با جای کاری دائمی و معاش خوب تامین گردیده اشیاء خام تا حد نهایی کارکرد می‌گردد. تا این زمان در شهر بوستان برای بنیاد انشاءات گوناگون گازبلوک از شهر خوجند یا دیگر منطقه‌های جمهوری دسترس کرده میشد که به گفت صاحبکاران انتقال آن از مسافه دورتر خراجات زیاد هم در پی دارد. برای برهم دادن این مشکلات با سهم صاحبکاران وطنی در شهر بوستان به بنیاد کارخانه خشت معاصر اقدام گرفته شد. اینک در این انشاءات نصب دستگاه و تجهیزات ضروری ادامه داشته در نظر است که دوام سال روان با اقتدار پره به فعالیت آغاز کند. با مورد بهره برداری قرار دادن جمعیت دارای مسئولیت محدود خشت معاصر شماره کارخانه‌های صنعتی شهر بوستان به 60 عدد میرسد. در زیاد گردیدن حجم محصولات صنعتی حصه کارخانه استحصال شیفر و قبرهای ازبستی جمعیت دارای مسئولیت محدود گنجافر که از سال 2021 در منطقه صنعتی شهر فعالیت دارد نظررس ارزیابی می شود. کارخانه با سهمگذاری صاحبکاران وطنی به کار درآورده شده دارای دستگاه‌های معاصر استحصالی است و امکان دارد در یک روز 500 دانه شیفر و 300 دانه قبرهای ازبستی را پیشنهاد خریداران نماید. قبلا این دو نمودی محصولات را هم صاحبکاران از خارج کشور وارد می‌کردند. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در شهر بوستان در برابر بنیاد و به کار درآوردن کارگاه و کارخانه‌های نوی صنعتی، ساختمان بناهای بلندشانه استقامتی، مرکزهای معاصر خدمترسانی و تالار و میدانچه‌های ورزشی نیز ادامه دارد. حالا در شهر کارهای ساختمانی در بیشتر از 30 انشاءات ادامه دارد که شماره زیادی آن را بناهای بلندشانه استقامتی تشکیل می‌دهد. با استقبال 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان
бунёд, таъмир, барқарор ва аз нафсозӣ 223 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. боиси хушнудист ки шурӯъ аз соли 2022 то ин дам дар шаҳри Бӯстон 151 адад иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта шудаанд ки дар ин иншоот атрофи 500 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин гардиданд. мавриди зикр аст ки азму иродаи сокинони шаҳри Бӯстон дар роҳи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат қавӣ буда то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи иншооти ба нақша гирифта шуда бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода дода мешавад. абдуваҳоби абдусаттор, Дилшод Юсуфӣ, шаҳри Бӯстон, ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе бахшида ба 31-солагии таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи тантанавӣ баргузор гардид. ҳамкоронамон Ҷаҳонгир Сафарализода гузориш медиҳад. имрӯзҳо аз таъсисёбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон 31 сол сипарӣ гардид. давоми зиёда аз 3 даҳсола ин бахши муҳими амниятии кишвар бесобиқа рушд кард ва аз соли 2005 нигоҳубини марзии кишварро пурра бар дӯши худ гирифт. рисолате ки ормони ҳазорсолаи миллати тоҷик расидан ба истиқлоли давлатӣ буд, имрӯз самаровар гардид. қушунҳои сарҳадӣ дар ин давом ба як қуввае ноил шуд ки воқеан сипари боэътимоди давлат ва омили суботу оромии кишвар маънидод мегардад. бахше ки дар он умеду орзуинек барои ояндаи дурахшони кишвар нуҳуфтаасту Тоҷикистони соҳиби истиқлол бо фаъолияти густурдаи он зери сиёсати сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сӯи музаффариятҳои навбанав гомҳои устувор мемонад. тадбири имрӯза ки бахшида ба рӯзи сарҳадбонони тоҷик амалӣ гардид нишонаи возеҳи таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати кишвар нисбат ба ин ниҳод аст. дар кори ҳамоиши тантанавии котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбарияти Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон қушунҳои сарҳадӣ ва дигар шахсони расмӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. таъкид гардид ки ҳимояи марзу буми давлатӣ дар қатори арзишҳои муқаддаси давлатию миллӣ забон, таърих, фарҳанг ва дигар унсурҳоу дастовардҳои миллат қарзи шаҳрвандии ҳар фарди кишвар маҳсуб ёфта дар ин зим масъулияти баланди шаҳрвандиро тақозо мекунад. аз рӯзҳои нахустини соҳиби истиқлолӣ то ба имрӯз баъди барқарор гардидани ҳукумати конститутсионӣ дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол масъалаи ҳимояи марзубум яке аз вазифаҳои калидӣ ба ҳисоб меравад. таъкид шуд дар ҳамоиш. дар қисмати дуюми чорабинӣ як қатор хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо рутбаву нишонҳои сарисинагӣ ва ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. ҳамчунин бахшида ба рӯзи сарҳадбонон барномаи рангини фарҳангӣ ки фарогири шеъру таронаҳои ватандӯстона буд пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. кишоварзони ҷамоати деҳотии гулистони шаҳри ваҳдат дар заминаи самаранок истифода намудани замин ҳамасола ҳосили фаровони зироятҳои гуногун ба даст меоранд. хоҷагидорон дар баробари кишти маҳсулоти истеъмолӣ ҳамчунин дар майдони 50 гектар пунбадона гишт намуданд ки ҳолу нашъонамои хуб дорад. гузориши ҳамкорони мо. 2300 гектар заминҳои корам дар ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри ваҳдат имрӯз аз ҷониби саҳмдорон, хоҷагидорон пурсамар истифода бурда мешавад. кишоварзон ҳар қитъа заминҳои корамро пурсамар истифода бурда барои эҳтиёҷоти хеш маҳсулоти гуногуни соҳаи кишоварзӣ кишту парвариш менамоянд. бархе аз деҳаҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти гулистон ки солҳои зиёд аз оби полезӣ мушкилӣ мекашиданд наметавонистанд ки аҳли заҳмат ҳосили фаровон ба даст оранд. ҳамакнун бо роҳандозии тадбирҳои зарурӣ ва бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат заминҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти гулистон имсол шодоб гардиданд ки ин ба боздеҳи замин ва фаровонҳосилии киштаи аҳли заҳмат мусоидат менамояд. майдони васеи киштаи сабзӣ бо дастрас гардидани оби полезӣ ва обёрии саривақтии хоҷагидорони ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри ваҳдат нашъунамои хуб дошта пас аз як моҳ деҳқонон ба ҷамъоварии сабзӣ оғоз менамоянд.
استفاده سبرناک زمین در خواجگی‌های دهقانی جماعت دهات گلستان خوب برآمده شده. در برابر کشته غله‌دانگی، کارتوشکا و پیاز، سبزی، گلکرم، پالزی، بادرینگ و پمیدار سال جاری در میدان 50 گکتار دهقانان پنبه‌دانه کش کردند که این زمان خوب نشونما دارد. دوام چند سال اخیر سهمداران و کشاورزان جماعت دهات گلستان جهت سبرناک و عاقلانه استفاده برای زمین‌های در اختیار داشته حاصل فراوان زراعت‌های گوناگون را یانیده همه ساله درآمد بیشتر به دست می‌آورند. هدف اهل زحمت دهقانان و سهمداران جماعت دهات گلستان شهر وحدت عاقلانه استفاده بردن زمین‌های کارم، رویانیدن حاصل دلخواه ساحه کشاورزی و تأمین بازار استعمالی مملکت با محصولات نیازی اول می باشد. محمد علی عبدالکریم، اسمت الله عبدالزاده، وحدت اخبار. رشد ساحه کشاورزی در شرایط تغییریابی اقلیم موضوع اساسی سمینار علمی بین المللی بود که عالمان اکادمیای علم‌های کشاورزی تاجیکستان و ازبکستان را با هم آورد. شرح بیشتر موضوع در گزارش گلچهره ستار. عالمان صاحب تجربه فیلیال اینستیتوت زراعتکاری اکادمی علم‌های کشاورزی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت با رعایت درست اگرتکنیکای پرورش در 13 گکتار زمین تجربوی نوهای بهترین گندم تیرماهی را کشت و پرورش نمودند که از 1 گکتارش می توانند از 80 تا 90 سنتنر حاصل با صفت گندم به دست آورند. عالمان ساحه کشاورزی تاجیکستان و ازبکستان در سمت استحصال غله تیرماهی و جاری کردن تکنولوژی اینتنسیوی پرورش گندم همکاری علمی تحقیقاتی را به راه مانده برای نائل شدن به دستاوردهای نظررس از دانش و ملکه همدیگر استفاده میبرند. در دایره روابط سودمند تصمیم کشت و پرورش گندم سوپر اینتنسیوی اختراع اینستیتوت علمی تحقیقاتی غله و لوبیاگی‌های وزارت کشاورزی جمهوری ازبکستان در مساحت 13 گکتار زمین فیلیال اینستیتوت زراعتکاری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوخت عملی کرده شد. از این نشان دهنده 1.5 گکتار را قطعه نمایشی تشکیل داده عالمان هر دو کشور از ماه اکتبر سال 2024 روند نشأونمای زراعت را در شرایط آب و اقلیم منطقه همه‌جانبه مورد آموزش قرار دادند. این هم به آن خاطر است که در آینده خواجگی‌های غله‌پرور جمهوری با تخمی با صفت گندم سرحاصل تأمین کرده شوند. Это была инициатива президентов наших двух стран. И сегодня собрались ученые, производители и фермеры, которые обмениваются опытом, делятся знаниями. И при этом еще мы укрепляем дружбу народов. اینک در ادامه گسترش همکاری ها معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان، وزیران کشاورزی تاجیکستان و ازبکستان، عالمان ساحه، راهبران و متخصصان ساحه کشاورزی شهر و ناحیه‌های جمهوری از قطعه‌های نمایشی دیده نموده در قسمت عملی سمینار علمی عملی بین المللی که در موضوع رشد ساحه کشاورزی در شرایط تغییریابی اقلیم برگزار شد، استفاده تکنولوژی پیشقدم در پرورش و استحصال گندم را معرفی نمودند. این زمان نوهای زودرس غله تیرماهی پخته رسیده است و روزهای نزدیک جمع‌آوری آن آغاز می‌گردد. حاصل انتظاری از هر گکتار 80-90 سنتنری ارزیابی می شود. Здесь представлены сорта очень высокоурожайные сорта. Допустим, этот сорт равнак. У него потенциальная урожайность 100-110 центнеров. Но на сегодняшний день здесь формировалось 85 центнеров урожая. ضمن بازدید از قطعه‌های تجربوی ابراز گردید که برای رویاندن حاصل بلند گندم استفاده و رعایت کردن قاعده‌های اگرتکنیکی اهمیت کلان دارد. یکی از شرط‌های اساسی کاشتن تخمی خوش‌صفت و سرحاصل و به کسلی‌ها تاب‌آور به حساب می‌رود. نوهای بهترین تخمی به مانند عصر، نادر،
قدر جلوی عصر و رونق که اختراع انستیتوت علمی تحقیقاتی غله و لوبیوگی های وزارت کشاورزی جمهوری ازبکستان است، همزمان در 40 گکتر زمین انستیتوت باغ و تکپروری و سبزوادکاری اکادمی علم های کشاورزی تاجیکستان و 50 گکتر زمین خوجگی یوری رسانی پالاسی اگنتی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان کشت کرده شده است. انستیتوت زراعتکاری اکادمی علم کشاورزی تاجیکستان آماده هستند که آن تخمی که استحصال می شود و پتانسیل بلند دارد برای در اقلیم در منطقه تاباور شده است، برای خوجگی های دهقانی، خوجگی های تخم پرور، برای وسیع کردن این نوها و گرفتن حاصل بلند و ثمره اقتصادی آن خوجگی ها بلند برداشتن مساعدت کند. بعد بازدید از غلازور راه‌های تقویت بخشیدن همکاری‌های عالمان و کشاورزان تاجیکستان و ازبکستان، استفاده تکنولوژی معاصر پرورش گندم تیرماهی در شرایط تاجیکستان، بلندباغ و تاگزار در بلندی‌ها، خصوصیت‌های خاصی پرورش سبزوات در شرایط گرمخانه‌های اینوواسیونی و دیگر مسئله‌های مهم ساحه در سمینار علمی عملی بین المللی که در موضوع رشد ساحه کشاورزی در شرایط تغییریابی اقلیم برگزار شد مورد بررسی قرار گرفت. تاکید گردید که تبادل تجربه عالمان هر دو کشور برای رشد ساحه کشاورزی خصوصا در بخش غله‌کاری و باغداری معاصر زمینه فراهم می‌آورد. مصلحت و مشورت عالمان در حالی است که تاثیر تغییریابی اقلیم باعث کم گردیدن محصولناکی همه گونه زراعت گردیده است. برای پیشگیری از چنین حالت استفاده تجربه معاصر به منفعت هر دو جانب خواهد بود. در ولایت سوق تحت عنوان استفاده تجربه‌های معاصر و تکمیل کارهای سلکسیونی انتخاب موادهای ابتدایی در پیله‌پروری همایش آموزشی دایر گردید. شرح بیشتر در گزارش نوبتی. در پایگاه تجربوی مرکز جمهوریوی علمی تحقیقاتی پیله‌پروری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوق در موضوع استفاده تجربه‌های معاصر و تکمیل کارهای سلکسیونی انتخاب مواد ابتدایی در پیله‌پروری مشورت علمی و عملی منطقوی دایر کرده شد. با کار مشورت علمی نماینده اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه باباجان غفورов، جمعیت سهامی کشاده پیله تاجیک، نمایندگان شهر و ناحیه‌ها، پیله‌پروران، عالمان شرکت نمودند. تاکید گردید که از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان بهر رشد دادن ساحه برنامه رشد کرمک پروری و کارکرد پیله که دوره سالهای 2020-2024 را در بر می‌گرفت در دایره آن زمین توزارها به مدت 10 سال و شخصان حقوقی که به کارکرد پیله و متاعهای دستی مشغولند از پرداخت اندازها آزاد کرده شدند که هدف برنامه مستحکم نمودن منبع خوراکی کرمک ابریشمی، کارهای توت‌پروری و افزون نمودن حجم استحصال پیله میباشد. یک سمت برگزاری همایش علمی، معرفی برنامه‌های نو برای رشد ساحه، نتیجه کارهای علمی تحقیقاتی عالمان، مورد گفتگو، بحث و بررسی قرار دادن پیشنهادها در سمت ساحه کرمک پروری، توتزارها، واسطه‌های افزون نمودن حجم پیله و صفت آن و راه ماندن کارکرد، استحصال متاع میباشد. تا به امروز اوید پیش از همه مسئله تحکیم منبع خوراکی کرمک یعنی کارهای توت پروری در سمت تطبیق عملی ذات و دورگاه‌های بلند حاصلی پیله خوجان 1 و 2 و همچنین در این زمان از طریق عالمان مرکز اکادمی علمی کشاورزی به سنجشی دولتی ناوی استقلال 1 و همچنین ستاره 1 و 2 موارد سنجشی دولتی قرار دارند. تطبیق آنها در آینده جهتی بلند برداشتن ثمره‌ناکی ساحه، افزون کردن حجم اشیاء خام محلی آن مساعدت کرده میتواند. عالمان و متخصصان به آن نظرند که در برابر اختراع و گذراندن کارهای علمی، استفاده تجربه‌های معاصر جهانی و پیدا کردن راه‌های نو و ثمره‌بخش در پرورش کرمک و درخت توت نشاندهنده‌های استحصالی ساحه را به مراتب می‌افزاید. سال 2024 ما از تخم‌های توتی خوش‌صفتی دورگاه‌های سوغدیان 1 و 2 26 کیلوگرم تخم توتی تیار نمودیم که از آن اداره پیله ولایت و خوجگی نهال پروری ناحیه باباجان غفورov ثانی با خدمات پایگاه تجربی کش نمودیم که این هم تامین نموده با نهال کوچتی توت و کرمک پروران و خوجگی ناحیه ولایت جمهوری می باشد.
дар ҳафти ҳамоиш олимон аз натиҷаи корҳои илмӣ тадқиқотӣ, дастовардҳои олимон дар самти пиллапарварӣ, тутпарварӣ, омӯзиши хусусиятҳои асосии биологӣ, маводи селексионӣ, омилҳои муайянкунандӣ, хусусиятҳои асосии маводи омӯзишшавандаи кирмаки пилла, истифодаи таҷрибаҳои муосир ва муҳайё намудани меъёрҳои гигротермикӣ дар парвариш ва баланд бардоштани маҳсулнокии кирмаки пилла маъруза намуда пешниҳод доштанд, ки бояд минбаъд таҷрибаҳои пешқадам дар парвариши кирмак васеъ истифода шавад. тавсияҳои илмӣ ба кирмакпарварон бештар ба роҳ монда, рӯзҳои саҳроӣ, курсҳои бозомӯзӣ дар хоҷагиҳои алоҳида ташкил ва мутахассисони ҷавон ба соҳа бештар ҷалб карда, бо ин восита кирмакпарвариро рушд дода, истеҳсоли пилларо афзун намоянд. меваҳои тару тоза ва хушмеваҳои Тоҷикистон ба Федератсияи Русия, Қазоқистон, Озарбойҷон, Арманистон, баъзе давлатҳои Аврупо ва дигар кишварҳои ҷаҳон содирот мегарданд. Содирот яке аз роҳҳои пешравии иқтисодиёт ба шумор рафта, ба ин восита метавон маҳсулоти ватаниро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ кард ва сатҳи иқтисодиёти аҳолиро боло бурд. Иброҳим Назруллозода ва Хуршеди Саидаҳмад аз шаҳри Пензаи Федератсияи Русия гузориш медиҳанд. бо дар назардошти талаботи рӯзафзун ба меваҳои шаҳдбору аз ҷиҳати экологии тозаи Тоҷикистон ба хориҷи мамлакат садҳо ҳазор тонна мева содирот карда мешавад. соҳибкорони тоҷик ба шаҳру вилоятҳои Федератсияи Русия зардолу, гелос ва пиёз содирот намуда, аз ҷумла дар марказҳои бузурги тиҷоратии шаҳри Пенза ба фурӯш мегузоранд. талабот ба меваҳои хуштаму аз ҷиҳати экологии тозаи Тоҷикистони биштосол дар хориҷи мамлакат сол то сол зиёд мешавад. соли равон дар асоси шартномаҳои ҳамкорӣ ба шаҳри Пензаи Федератсияи Русия аз Тоҷикистон 250 ҳазор тонна пиёз, 200 ҳазор тонна зардолу ва 100 ҳазор тонна гелос содирот гардида дастраси муштариён мегардад. дар яке аз марказҳои савдои яклухти шаҳри Пенза мо қарор дорем. дар ин ҷо маҳсулотҳои тару тоза ва меваҳои ширини кишвари азизамон ба фурӯш бароварда шуданд. аз он ҷумла гелос, зардолу ва пиёз. Тоҷикистони азизи мо ки обу ҳавои тоза дорад ва гарм аст, албатта меваву маҳсулотҳои мо аз ҷиҳати экологӣ тозаву хушмазза мешавад. майдони парвариши маҳсулоти ба содирот нигаронидашуда ҳамасола дар Тоҷикистон васеъ мегардад. меваҳои аз ҷиҳати экологии тоза ва шифобахши Тоҷикистон ба Федератсияи Русия бинобар серталабот буданашон бештар содирот мешавад. зардолу ва гелоси Тоҷикистон аз серхаридортарин мева дар қаламрави Русия ба ҳисоб меравад, зеро истеъмоли он ба саломатии инсон манфиати зиёд дорад. барои қонеъ намудани талаботи харидорон бо меваҳои шаҳдбору лазизи истеҳсоли Тоҷикистон, соҳибкорони тоҷик нуқтаҳои фурӯши меваҳои истеҳсоли Тоҷикистонро дар шаҳрҳои мухталифи Русия ташкил намуданд, ки ин тадбир ҷиҳати ҷалби таваҷҷӯҳи хориҷиён ба истеҳсолоти Тоҷикистон ва муаррифию шинохти бештари онҳо аз Тоҷикистон мусоидати амиқ менамояд. аз содироти ҳарчи бештари ҳосили боғҳо ки дар мамлакат имсол фаровон аст, кишоварзон фоидаи хуб ба даст оварда барои пешбурди зиндагӣ, рушди соҳа ва васеъ намудани майдони боғот истифода мебаранд. давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати истифодаи самараноки обу замин ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ тадбирҳои мушаххасро амалӣ намуда, дар ин замина ҳамасола аз шаҳрнояҳои мамлакат маҳсулоти гуногуни кишоварзии мавриди ниёзи аввал ба дигар давлатҳо содирот мегардад, ки ин тадбир дар некуаҳволии сокинони кишвар нақши созгор дорад. иброҳим Назруллозода, Хуршеди Саидаҳмад аз шаҳри Пензаи Федератсияи Русия барои барномаи ахбор. дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ба муносибати таҷлили 1045-солагии фарзанди халқи тоҷик Абуалӣ ибни Сино таҳти унвони нақши ибни Сино дар ташаккул ва рушди илми тиб ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. Абуалӣ ибни Сино на танҳо табиби варзида ва олим буд, балки як файласуфи пурқудрат ва маърифати ниҳоят амиқ дошт. ӯ илми тибро на ҳамчун як фан, балки ҳамчун як санади ҳаёт ва ифодаи тамомияти инсон медид. дар ҳамоиш масъулини Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, ҳайати профессорон, кормандони касбу кори гуногун иштирок намуданд. таъкид гардид, ки шейх раис ибни Сино яке аз бузургтарин мутафаккирони асри 11 мебошад, ки на танҳо дар доираи илми тиб, балки дар фалсафа, мантиқ ва илмҳои табиӣ ба баландтарин сатҳ
расидааст. осори ӯ аз ҷумла қонуни тиб ва китоби шифо то имрӯз яке аз сарчашмаҳои бунёдӣ ва мутаммадини илми тиб дар ҷаҳон маҳсуб мешавад. Тиб барои ӯ ҳеҷ гоҳ танҳо ҷустуҷӯи дору ва тавобат набуд, балки шинохти амиқи муносибати инсон бо муҳити атроф ва нигаҳдории саломатии ҷисму равон буд. ин равиш ба тиб моро ҳоло низ вазифадор месозад ки ба илми тиб ҳамчун санад ва илм ва ҳамзамон ба нигоҳи илмӣ ва инсонӣ нигоҳ кунем. гуфта шуд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таълим ва илми тиб бояд ҳамеша бо эҳтироми ҳаёт ва инсонӣ ҳамроҳ бошад, зеро бе ин арзишҳо рушди воқеии илми тиб ғайриимкон аст. моро дар ин роҳ раҳнамоӣ мекунад. аз ин лиҳоз Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон вазифадор аст ки омӯзиши мероси Шейху Раисро ҳамчун бахши аслии таълим ва тадқиқот дар соҳаи тиб тақвият бахшад ва ҳамзамон бо роҳбарии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамкории байналмилалӣ барои пешрафти илми тиб дар кишвар кӯшишҳои ҷиддӣ намояд. дар муассисаҳои таҳсилоти олию миёнаи шаҳри Кӯлоб иштирокчиёни озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ сол то сол зиёд мегардад. соли ҷорӣ довталабон барои иштироки фаъолона намуданд дар ин тадбир аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода намуда ҳамаҷониба омодагӣ дида истодаанд. гузориши Олим Носирзода. афзоиши ҳамасолаи иштирокчиёни озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Кӯлоб нишон аз ҳавасмандии бештари сокинон, махсусан наврасону ҷавонон ва то рафт беҳтар гардидани шароити илмомӯзӣ дар муассисаҳои таълимӣ мебошад. тибқи маълумот соли равон дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз шаҳри Кӯлоб 753 нафар дар даври шаҳрӣ иштирок намуда 71 нафари онҳо ба даври вилоятӣ роҳхат ёфтанд. соли гузашта дар даври ҷумҳуриявӣ озмун аз шаҳри Кӯлоб 9 нафар ғолибият ба даст оварданд ки яке аз онҳо хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 Малика Ҳасанова соҳиби шоҳҷоизаи озмун гардид ва ғолибияти ӯ ҳавасмандии дигар муҳассилинро низ барои иштирок дар озмунҳо бештар намуд. زیاده از 600 کتاب، 666 شعر، 250 حکایت، 250 افسانه، 300 تزگویک و 300 چیستان از بر نمودم. واقعا هم کتاب است که با نور دانش و معرفت خود راه مردمان را روشن ساخته باعث فخر عالمیان گردیده است. آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است وسیله مهم است برای جلب بیشتر خوانندگان به کتاب و کتابخوانی. من در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است از روی نمینت ادبیات بچگانه اشتراک کرده استادم و من طول 3 سال است که در این آزمون اشتراک می‌ورزم و در دور شهری و ولایتی سزاوار جای دوم و سوم گردم و این سال در دور شهری سزاوار جای اول گردم و من نیت دارم که در دور جمهوریوی سزاوار شاهجایزه گردم. омӯзгорон роҳандозии озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиро аз муҳимтарин василаҳои соҳибилмгардонии насли ояндасоз дониста барои расидан ба ин ҳадафҳо тадбирҳои муҳиму манфиатбахшро амалӣ карда истодаанд. аз ҷониби сарвари давлат президенти маҳбубамон пешвои миллат ҷаноби ёлӣ роҳандозӣ намудани озмунҳои ҷумҳуриявӣ хонандагони мо бисёр ба ин масъала бисёр шавқу завқу рағбати зиёд доранд аз ҷумлаи устодонашон омӯзгорон имсол боварӣ ҳаст ки дар илм фуруғи маърифат дар ҷумҳурӣ мо сазовори ҷой мешем ва дар фуруғи субҳи доноиам дар Тоҷикистон ватани азизи манам. бояд дар ҳамин рӯия ба воситаи ҳамин озмун мо метавонем ки ҳамин ихтисосмандонро тарбия карда ба воя расонем. соли 2024 дар даври ҷумҳуриявии озмуни илм фуруғи маърифат 18 нафар аз шаҳри Кӯлоб ширкат намуда 6 нафар ғолибият ба даст оварданд. тибқи иттилоъ имсол дар даври муассисавии озмуни мазкур аз миёни 9201 нафар иштирокчӣ 1972 нафар ба даври шаҳрӣ роҳ ёфтаанд ва имрӯз иштирокчиён ба даврҳои минбаъдаи озмун омодагӣ дида истодаанд. من پیش از همه با یاری پدر و مادرم و آموزگاران مؤسسه‌مان به این جاها رسیدم. من من بعد از این میخواهم وقتهای خالیگی خودم را با خواندن کتاب‌های بدیعی صرف نموده در دورهای سیوم و چهارم سزاوار جای نمایان گردم. иқдоми наҷибонаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати амалисозии озмунҳои ҷумҳуриявӣ давоми чанд соли охир аллакай натиҷаҳои дилхоҳ ба бор оварда сатҳи илмомӯзӣ ва таваҷҷӯҳи шаҳрвандон ба китобхонӣ дар қаламрави кишвар дар ҳоли рушду пешравӣ қарор дорад. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, шаҳри Кӯлоб, Ахбор. дар шаҳри Сарафшан даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст оғоз гардид. соли ҷорӣ дар ин озмун 9000 нафар иштирок намуданд. ҳоло беҳтаринҳо муайян гардида ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтанд. мазбут бобозода гузориш медиҳад.
تحت سرپرستی اساسگذار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان جهت بلند برداشتن ذوق کتابخوانی، تقویت نیروی ذهنی، دریافت چهره‌های نو از خانواروز خاندان، ارزشگذاری به ارزش‌های ملی و فرهنگی، انکشاف قابلیت ایجادی، تحکیم احساس خودآگاهی خودشناسی، تکمیل ذخیره لغوی و مساعدت در رشد جهان معنوی ساکنان مملکت سال هشتم است که تاجیکستان همیشه سبز آزمون جمهوری فروغ سپید دانایی کتاب است را برگزار می‌نماید. به دور شهری آزمون جمهوری فروغ سپید دانایی کتاب است که در تالار کلان مؤسسه دولتی مکتب اینترنت شهری استرافشان دوام 10 روز ادامه یافت. غیر اختیار اعضای حکمان شهری 9748 نفر داوطلبان غالبان دور مکتبی جماعت‌های دهات، خوانندگان همه زینه‌های تحصیلی مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، لیسه، گیمنازی‌ها، کالج‌ها و آموزگاران و اشخاص ادبیات دوست شهر دهات فعالانه شرکت ورزیده. آزمون از روی 5 نومیناسیون خواندن و از برنمودن ادبیات کودکان و نورسان و آثار شفاهی، ادبیات کلاسیکی تاجیک، ادبیات معاصر تاجیک، ادبیات جهان و ایجاد نثر برگزار گردیده. داوطلبان از روی سن و سال و درک مسئولیت به گروه‌ها تقسیم گردیده دوام 10 روز سبقت نمودند. شادی‌آور است که شرکت کنندگان نومیناسیون‌های در سال‌های مختلف در آزمون اشتراک کرده و تا دور ولایتی و جمهوری رسیده نیز سال روان شوق سنجیدن مهارت و ملکه خویش را کرده در دور شهری آزمون شرکت کردند. در برگزاری دور شهری آزمون جمهوری فروغ سپید دانایی کتاب است که طبق امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و با مقصد هرچی بیشتر به کتاب و کتابخانه میل و مراغ ظاهر نمودن نمایندگان همه طبقه های جامعه شهروندی دایر گردیده ایستاده است. برابر محصلین مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، لیسه، گیمنازی‌ها، کالج‌های تخصصی را نیز وادار ساخت تا نسل کلانسال جمعیت متمدن تاجیک نیز اختیاری در 5 نومیناسیون مهارت و استعداد خویش را سنجند. هیئت حکمان نقطه سنج دوام 10 روز مهارت و ملکه، استعداد سخنوری، طرز افاده‌ناک قرائت نمودن نظم و نثر، ادبیات‌های پیشکش و خوانده شده از برنموده و درجه از خودکنی 9748 نفر داوطلبان را از روی 5 نومیناسیون و گروه بندی ها طبق طلبات نظامنامه آزمون جمهوری فروغ سپید دانایی کتاب است همه جانب سنجیده 3432 نفر غالبان را به دور ولایتی آزمون جمهوری فروغ سپید دانایی کتاب است معین و رخصت دادند. مضبوط بابازاده، فردوس معروف، عمرجان یوسفوف، شهری استرافشان، اخبار. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ҷараён дорад. бино ба нишондиҳандаҳои оморӣ сол то сол теъдоди иштирокчиён ба ин озмун зиёд гардида дастовардҳо низ назаррасанд. ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри ваҳдат барои аз бар намудани донишҳои муосир ва забономӯзии насли наврас шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. дар ин замина бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат барои омода намудани хонандагони лаёқатманд ва навовару ихтирокор кабинетҳои барҳавои муҷаҳҳаз бо аёниятҳои зарурӣ дар хидмати муштоқони илмҳои замонавӣ қарор дорад. дар заминаи ин ҳама тадбирҳои роҳандозӣ гардида имрӯз дар муассисаи таълимии рақами 3 шаҳри ваҳдат наврасону ҷавонони зиёде барои иштирок дар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ҷамъ омаданд. бояд гуфт ки пайвастани илм бо амалияро ба инобат гирифта ҳамасола дар шаҳри ваҳдат шумораи хоҳишмандон барои иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат сол то сол зиёд мегардад. ضمن افتتاح دوری شهری آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت در شهر وحدت گفته شد که راه اندازی این آزمون در راه بلند نمودن خوانندگان و آموزگاران و گسترش معرفتناکی جامعه نقشی بارز می‌گذارد. برگزاری آزمون مذکور از تشبس‌های مهم پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به حساب رفته هدف آن ترغیب و تشویق علم، بلند برداشتن سطح دانش آموزی، تربیت و آماده نمودن کادرهای صاحب اختصاص معنی داد می‌گردد.
اشتراک زیادی نورسان و جوانان از توجه روزافزون جامعه به علم‌های دقیق و ریاضی بوده. برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها باعث باز هم بلند شدن صفت تعلیم، بیدار گردیدن شوق و رغبت خوانندگان به علم‌های معاصر میباشد. برگزاری همساله آزمون مذکور اقدامی نجیب است که سنت نیک نیاگان آموزش علم را احیا نموده در تربیت جوانان خویشتنشناس و خودآگاه و همقدم زمان معاصر نقش مؤثر میگذارد. даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар ноҳияи шаҳри нав бо иштироки доираи васеъи ихтироъкорони наврас ва калонсол донандагони фанҳои дақиқ табиӣ ва риёзӣ баргузор гардид. озмуни мазкур бо мақсади рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеаи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишраҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо гузаронида мешавад. бояд гуфт ки озмун аз рӯи 7 номинатсия аз ҷумла ихтироъкорию навоварӣ, математика, физика ва астрономия, химия, биология, география ва технологияи иттилоотӣ доир мегардад. ҳамроҳ қурбонов барои иштирок дар номинатсияи ихтироъкорӣ лоиҳаи тарзи зиёд намудани решадавонии ниҳолони мевадиҳанда дар заминҳои лалмиро пешниҳод кардааст. ӯ аллакай соҳиби шаҳодатномаи ин лоиҳааш гардида мехоҳад онро дар амал татбиқ намояд. барои пешгирӣ кардани гармшавии хатари глобалӣ ман ҳамин кора фикр кардаму дар заминҳои лалмӣ бе кандани ҷӯи об, бе насосҳои обкашӣ, бе қубурҳои чакрагӣ дар тамоми заминҳои лалмӣ, талу теппаҳо ба доманакӯҳо ба мо бо ҳамин роҳ бояд айниҳол пӯшонем замини Тоҷикистонро. хонандагони муассисаҳои таълимӣ низ ба номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ инчунин фанҳои дақиқ таваҷҷӯҳи бештар пайдо кардаанд. онҳо кӯшиш менамоянд то дар ин озмун маҳорату қобилияти зеҳнии худро ҳарчи бештар нишон диҳанд. ҷиҳати баҳогузорӣ намудан ба дониш, маҳорат ва малакаи довталабон, ҳайати ҳакамон аз рӯи меъёрҳои дар низомномаи озмун дарҷ гардида баҳогузорӣ менамоянд. даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифатро ки дар ноҳия доир намуда истодаем, ки дар он зиёда аз 713 нафар аз ҳисоби хонандагон, омӯзгорон ва дигар қишрҳои ҷомеа иштирок намуда истодаанд. сол то сол шумораи иштирокчиён ки зиёд гашта истодааст. ин шаҳодат аз он медиҳад ки таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир менамояд имрӯз устодон, омӯзгорон ва шогирдон. бояд гуфт ки ғолибони даври чоруми озмун ва барандаи шоҳҷоиза тибқи тартиби муқаррар гардида аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷоиза ва мукофоти пулӣ қадрдонӣ карда мешаванд. маҳз чунин ҳавасмандгардониҳо иштирокчиёни озмунро сол аз сол бештар мегардонад. бо иқдоми созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон имрӯзҳо дар саросари кишвар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бо шукӯҳи хусат ҷараён дорад. дар ҳамин замина дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи айнӣ даври ноҳиявии ин озмун бо иштироки доираи васеъи хонандагон баргузор гардид. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бо мақсади рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеаи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба озмуни фанҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самт байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дигар намояндагони касби кори гуногун доир карда мешавад. қодирзода Насиба, خواننده صنف هشتم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 7. ما خوانندگان مؤسسه تحصیلات ها امروز حاضر شدیم. در اینجا آزمون من از نامیناسیون بیولوژی یا خود فن بیولوژی اشتراک کردم. خیلی آزمون شفاف، خیلی خوب گذشت. ما از این خرسند هستیم که در چنین آزمون ها اشتراک کرده ایم. امروز خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ناحیه عینی از روی نامیناسی‌های آزمون با یک آمادگی خوب شرکت ورزیدند. جهت هوسمندگردانی و بیشتر آماده نمودن نورسان و جوانان برای آموزش فن‌های ریاضی دقیق و طبیعی و اشتراک در آزمون مذکور در برابر داوطلبان، اینچنین آموزگاران و پدر و مادران خوانندگانی که در آن غالب می‌آیند از لحاظ مادی و معنوی قدرشناسی کرده می‌شود. در این زمینه سال روان دایره اشتراکچیان در
نوحیه عینی نسبت به سالهای پیشین بیشتر و دستاوردهای داوطلبان زیاد به نظر می‌رسد. در نتیجه بهاگذاری هیئت حکمان آزمون غالبان دور ناحیوی معین گردیده به دور ولایتی رخصت گرفتند. عصام‌الدین غیاث‌زاده از نوحیه عینی برای برنامه اخبار. тантанаҳои рӯзи ҷаҳонии футбол ҳамоно дар кишвар идома дорад. Ба ин муносибат дар тамоми қаламрави мамлакат чорабиниҳои оммавӣ варзишӣ роҳандозӣ мегардад. ҳамкорони мо аз шаҳру ноҳияҳои кишвар гузориш медиҳанд. футбол ҳамчун варзиш дар тарғиби тарзи ҳаёти солим ва таҳкими дӯстӣ нақши муҳим мебозад. Бояд гуфт ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам барои ҷавонон тавассути оммавигардонии варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим, омода намудани варзишгарони касбӣ, аз ҷумла ҳама навъҳои варзиши олимпӣ аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода мебарад. гуфта шуд дар ҳамоише, ки аз ҷониби Кумитаи миллии олимпии кишвар дар Академияи футболи Ювентус роҳандозӣ гардид. Дар ҷамъомади мазкур роҳбарияти Кумитаи миллии олимпӣ, намояндагони Федератсияи футболи мамлакат, инчунин доираи васеъи варзишгарони шинохта ширкат намуданд. масъулини соҳа зимни баромади хеш ҳозиринро бо рӯзи ҷаҳонии футбол табрик гуфта, аз саҳми бевоситаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар рушди варзиши рақамияки сайёра ёдовар шуданд. имрӯз аз ҷониби Кумитаи миллии олимпии ҷумҳурии Тоҷикистон футбол байни ситораҳои варзиш ва наврасон ташкил ва баргузор карда истодаем. бигузор ҷавонон ва наврасон аз ин қаҳрамонҳои бозиҳои олимпӣ ва ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ намунаи ибрат гирифта дар оянда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар баландтарин қуллаи варзиш яъне бозиҳои олимпӣ парафшон кунанд. ҳукумати ҷумҳурӣ ҳамеша кӯшиш менамояд, ки барои рушду тарғиби футбол бахсус байни наврасону ҷавонон тамоми шароити мусоидро фароҳам оварад. баъди суханронии расмии ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ ва мутасаддиёни соҳа ба кӯдакону наврасон, ки дар Академияи Ювентус ба тамрини футбол машғуланд, тӯб тӯҳфа намуданд. ҳамчун рамзи эҳтиром ба варзиши рақами як, яъне футбол, ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ ва дигар варзишгарони шинохта, инчунин мушзанҳои маъруфи кишвар футболбозӣ намуданд. 26 май дар доираи силсила чорабиниҳои варзишиву фарҳангӣ бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов чорабинии идона баргузор гардид. дар ҳамоиш намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон, Кумитаи олимпии кишвар иштирок намуданд. пеш аз оғози чорабинӣ меҳмонон аз дастовардҳои паҳлавонон ва донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов, ки тӯли чанд соли фаъолият ба даст оварда буданд, аз наздик ошно гардида ба ин намоишгоҳ баҳои баланд доданд. дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ иброз гардид, ки имрӯз дар доираи сиёсати варзишпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгирии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ, раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва миллати тоҷик муяссар гардид, ки дар самти варзиш ба муваффақиятҳои назарраст ноил шаванд. қабули пешниҳод оид ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар Созмони Милали Муттаҳид бори дигар эътирофи ҷомеаи ҷаҳониро аз иқдоми намунавии муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар тарғиби тарзи ҳаёти солим ва густариши ҳамкории байналмилалии варзишӣ нишон дод. ин ташаббуси башардӯстона ҷомеаи ҷаҳониро ба олами футбол боз ҳам наздик намуда, дар рушди оммавигардонии футбол нақши беназир мегузорад. пайкишодӣ ва шукӯҳу шаҳомати футболи тоҷик бо баргузории фестивали умуминоҳиявӣ бо иштироки садҳо нафар наврасону ҷавонон ва дӯстдорони футбол ба варзишгоҳи ҳулбуки ноҳияи Восе низ расид. дар чорабинӣ масъулони Федератсияи футболи минтақаи Кӯлоб, бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Восе, мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот, собиқадорону варзишгарони номдор ва садҳо нафар ҷавонони боистеъдод иштирок намуданд. зимнан таъкид карда шуд, ки футбол ҳамчун варзиши рақами як дар ҷаҳон нақши муҳимеро дар тарғиби тарзи ҳаёти солим ва таҳкими дӯстӣ байни халқҳо
ҳо мебозад. ҳамзамон гуфта шуд ки дастгирии варзишгарон ва рушди тараққии футбол аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоӣ роҳбарияти давлату ҳукумат маҳсуб меёбад ки ин риштаи варзиш дар ноҳияи восеъ низ ба таври густурда рушду нумӯ ёфта истодааст. хотиррасон карда шуд ки федератсияи футболи тоҷикистон ва сохторҳои ин ниҳод дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоб ҳамеша кӯшиш менамояд то барои рушду тарғиби футбол бахусус миёни наврасону ҷавонон тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам оварад. пас аз қисмати расмии чорабинӣ бо иштироки мураббиёну дастпарварони мактабҳои варзишии ҳудуди ноҳияи восеъ маросими бошукӯҳи фестивали бозиҳои варзишӣ баргузор гардид. дар он футболбозони наврас дастаҳои маҳаллӣ ва дӯстдорони футбол ҳунарнамоӣ карда бо намоиши маҳорати хуби варзишии худ диққати мухлисонро ҷалб намуданд. ҳамчунин бозиҳои шавқовар бо иштироки кӯдакон ва ҷавонони боистеъдод доид гардид ки фазои идонаро босамшуку шаҳомат бахшид. дар ин чорабинӣ ҳайати футболбозони дохиливу хориҷии ҳулбуки ноҳияи восеъ ширкат дошта якҷо бо кӯдакону наврасон дар ҳамоиши варзишӣ ширкат варзиданд ва барои кӯдакону наврасон мастер-классҳо гузаронида бо шодиву нишод аз ин ҷашни умумиҷаҳонӣ истиқбол гирифтанд. дар воқеъ ҷашнвораи рӯзи ҷаҳонии футбол дар ноҳияи восеъ бо ибтикороти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар масъулони соҳа ба иди ҳақиқии футбол табдил ёфт. ин чорабинии сатҳи ноҳиявӣ бори дигар собит намуд ки футбол дар байни сокинони хатну замин алалхусус хурду бузурги ноҳияи восеъ ҷойгоҳи хоса дошта сиёсати варзишпарваронаи роҳбарияти олии кишвар барои рушди мибаъдаи он таъккурси мустаҳкам фароҳам овардааст. ضمن جمع‌آمدی تنتنوی به مناسبت روز جهانی فوتبال در ناحیه وخش با یادآوری از پذیرفته شدن پیشنهاد پرزیدنت اسوسیاسیای فدراسیای فوتبال آسیای مرکزی و پرزیدنت فدراسیای فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی از جانب سازمان ملل متحد عاید به جشن گرفتن روز جهانی فوتبال ابراز گردید که واقعا هم بازی فوتبال در برابر نگاه داشتن سلامتی و ترغیب طرز حیات سالم همزمان با دوستی و متحدی اهل بشر مساعدت میکند. اطلاع داده شد که عین زمان در ناحیه وخش 93 میدان برگزاری بازی فوتبال از جمله 61 ورزشگاه در نزد مؤسسه های تعلیمی، 22 ورزشگاه جمعیتی، 10 میدان خصوصی بازی فوتبال و 3 ورزشگاه استانداردی با داشتن جای نشست برای مخلصان موجود بوده در آنها پیوسته میان ورزشگران و ساکنان ناحیه بازی فوتبال گذرانیده می شود. در وضعیت مناسب نفرانی که در رشد ورزش بخصوص فوتبال در ناحیه سهمگذاری می نمایند با سپاسنامه سرفراز گردانیده شدند. با مناسبت روز جهانی فوتبال طول یک چند روز میان جماعت‌های شهرک و دهات و تشکیلات و مؤسسه‌های ناحیه وخش مسابقه فوتبال ادامه داشت که با نشان دادن مهارت بلند ورزشی و به دست آوردن غالبیت میان دیگر دسته‌ها، تیم‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی و کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه وخش برای صاحب گشتن به مقام‌های یکم و دوم وارد میدان گردیدند. کارشناسان ساحه طب به آن نظرند که مشغول گردیدن به بازی فوتبال به استواری استخوان تاثیر مثبت رسانیده امکان می‌دهد که شخص برای مشق کردن تمام دیگر نمود ورزش تاب‌آور باشد. زیرا بازی فوتبال ایمونیتت شخص را مستحکم کرده احتمالیت مشکلات با رگ‌های خون و موشک‌های دل را کم می‌کند. گردش خون اینچنین تامین اکسیژن بدن را بهتر کرده روندهای مبادله ماده‌ها را در ارگانیسم به اعتدال می‌آورد. بازی امروزه فوتبال در ناحیه وخش با غالبیت دسته فوتبال کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه وخش انجام یافته در وضعیت مناسب دسته‌های بهترین با سپاسنامه مقامات محلی، تحفه‌های پولی و دسته غالب با جام مسابقه سرفراز گردیدند. در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکند با حضور هزاران نفر هواداران و مخلصان بازی فوتبال عمومی ترین نوع ورزش روز جهانی فوتبال با تنتنه تجلیل کرده شد. گفته شد که در دوران استقلال با راهنمایی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ورزش خاص فوتبال به رکن مهم حیات جوانان کشور تبدیل یافته. برای رشد مستحکم نمودن پایگاه و اینفراستراکچور آن تدبیرهای زیاد اندیشیده می شود. باعث افتخار است که محض با پیشنهاد رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه، پرزیدنت اسوسیاسیای فوتبال آسیای مرکزی و فدراسیای فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی با قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد 25 می روز جهانی فوتبال اعلام کرده شد. به خاطر رشد ساحه ورزش مخصوصا فوتبال سال 2024 در شهر پنجکند فدراسیای فوتبال تأسیس شده. با کلوب فوتبال سراسر شهر از حساب بودجه محلی مبلغ ضروری جدا کرده، همچنین با مبلغ گذاری بودجه محلی ورزشگاه مرکزی
бошад тибқи меъёрҳои муқаррар намудаи федератсияи футболи мамлакат таъмиру таҷдид карда шуд. ҳоло дар шаҳр варзишгоҳи марказӣ 72 майдончаи хурди варзишӣ фаъолият дошта. соли гузашта 5 иншооти варзишӣ мавриди истифода қарор дода. ҳоло сохтмони боз 15 иншооти варзишӣ дар шаҳру деҳот идома дорад. дар идомаи тантанаҳои ҷашнӣ ба ғолибони мусобиқаҳои футбол ки ба ифтихори рӯзи ҷаҳонии футбол байни дастаҳои ниҳодҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ташкилоту муассисаҳо, маҳаллаҳои шаҳр ва ҷамъиятҳои деҳот доир гардида буд, ҷом, сипоснома ва тӯҳфаҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент супорида шуд. зимнан дар ин мусобиқа ки 10 рӯз идома ёфт, 34 даста ширкат намуда. дар мусобиқаҳои финалӣ байни гурӯҳҳо дастаи шуъбаи корҳои дохилаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Панҷакент, беморхонаи марказии шаҳр ва дастаи дӯстии шаҳр ғолиб омада соҳиби ҷом гаштанд. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров бо мақсади таҷлили шоиста аз рӯзи ҷаҳонии футбол ки бо пешниҳод ва ташаббуси президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ санаи 25 май дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол ҷашн гирифта мешавад, байни кормандони ташкилоту идораҳои ҳудуди ноҳия мусобиқаи футбол ташкил карда шуд. тадбири навбатӣ аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи бобоҷон ғафуров баҳри дар сатҳи маҳал рушд додани футбол ҷалби варзишгарон ташкил ёфтааст. бозии даври аввал санаи 15 май оғоз гардида тариқи қуръапартои 22 даста байни ҳам рақобат намуданд ва даври ниҳоӣ рақобати дастаҳои иштирокчӣ бо сатҳи баланди ташкилӣ, иштироки фаъоли футболбозон ва мухлисон идома ёфт. баъди рақобати 22 даста ба финал футболбозони дастаи кумитаи давлатии амнияти миллӣ беморхонаи марказии ноҳияи бобоҷон ғафуров роҳ ёфтанд ва бозии дастаҳо дар варзишгоҳи ҷамоати деҳоти қиссаиварз бо иштироки шумори зиёди ҳаводорон, дӯстдорони футбол сурат гирифт. бозии дастаҳо дар варзишгоҳ шавқовар сурат гирифта беш аз 5000 нафар сокинон, ҳаводорони варзиши футбол ширкат намуданд. бояд таъкид намуд ки бо мақсади дар сатҳи шоиста таҷлил намудани рӯзи ҷаҳонии футбол ва ҷалби дӯстдорони варзиш бори аввал аст ки аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи бобоҷон ғафуров ба ғолиби ҷои аввал ҷоиза автомошини сабукрав ва ғолибони ҷои дуюму сеюм низ тӯҳфаҳои арзишманд гузошта шудааст. дастаҳои даври финалии мусобиқаи футбол дар ноҳияи бобоҷон ғафуров имрӯз дар 90 дақиқаи вақти муайяншуда ва вақти иловагии таъйиннамудаи довар бозӣ бо ҳисоб 1-1 шуда ғолиб муайян нагардид ва дар зарбаҳои 11 метра футболбозони беморхонаи марказии ноҳияи бобоҷон ғафуров пирӯзӣ ба даст оварданд. ва ғолиби асосии мусобиқаи футбол дастаи беморхонаи марказии ноҳияи бобоҷон ғафуров ҷоми ифтихорӣ ва автомошини сабукрав тақдим гардид ва ғолибони ҷои дуюму сеюм низ тӯҳфаҳои хотиравӣ дода шуд. дар баробари дигар намудҳои варзиш футбол низ аз мусобиқаҳои маъмулу маъруф ва тамошобини зиёд дошта ба ҳисоб рафта аҳли ҷомеаи ноҳияи Спитамин дар фестивали истиқбол аз рӯзи ҷаҳонии футбол ифтихору масъулият дастовардҳои наврасону ҷавонон дар соҳаи варзиш аз ҷумла футболро нишон доданд. фестивали рӯзи ҷаҳонии футбол дар маҷмӯи варзишӣ ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи Спитамин бо ширкати масъулини ноҳия, сокинон, дастпарварони мактаби махсуси варзишӣ, аъзои дастаи футболи деҳа, маҳалла ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ, кӯдакон истиқбол гирифта шуд. таъкид гардид ки қабули ташаббуси накӯи созандии президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ тариқи қабули қатъномаи махсус аз ҷониби маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид ва эълони санаи 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол дар тарғиби дӯстию ҳамдилӣ, рафоқати миллатҳо, асоси рушди варзишу тарбияи ҷисмонӣ мусоидат карда, мавқеи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳон ва ҳамчун кишвари ташаббускори иқдомҳои нек муаррифӣ намуд. гуфта шуд ки бо таваҷҷӯҳ ба рушди варзиш ҳоло дар ноҳияи Спитамин як варзишгоҳи калон, 95 майдончаи варзишӣ, 37 толори варзишӣ, 5 ҳавзи шиноварӣ, як маҷмӯи варзишӣ дар маркази ноҳия, маҳаллаҳо ва ҷамоати деҳот амал мекунанд ки барои истифодаи сокинони ноҳия шароити меъёрӣ муҳайё аст. дар фестивали рӯзи ҷаҳонии футбол дар ноҳияи Спитамин имрӯз аз рафти мусобиқаи варзишӣ байни дастаҳои деҳаю маҳалла ва муассисаҳои таълимӣ бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол доир гардиданд, натиҷагирӣ ва ба ғолибон тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. ҳамзамон имрӯз ба кӯдакон, дӯстдорони варзишу тарбияи ҷисмонӣ барои хушҳолӣ ва бозӣ тӯбҳои варзишӣ тӯҳфа гардид. таҷлил аз рӯзи ҷаҳонии футбол, таваҷҷӯҳ ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани имконият баҳри оммавияти футбол, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва таъкиди устодони соҳа ба рушди варзиш мусоидати бештар менамояд.
бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар ноҳияи рӯдакӣ чорабинии дона баргузор гардид. Дар доираи таҷлил аз рӯзи ҷаҳонии футбол дар шаҳраки Сомониён бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия майдончаҳои варзишӣ ба истифода дода шуд. дар майдончаи варзишии навбунёд барои бозии футбол шароит фароҳам оварда шудааст. ба истифодадиҳии чунин майдончаҳои замонавӣ имкон медиҳад, ки дар оянда мусобиқаҳои варзишӣ такмил гардида ҷавонону наврасон байни ҳам сабқат намоянд. маврид ба зикр аст, ки маҳз бунёди чунин иншооти замонавӣ ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ ба рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш заминаи мусоид фароҳам оварда, ҷавонон дар оянда метавонанд дар сатҳи ҷаҳон номи Тоҷикистонро баланд бардоранд. сиёсати созандаю бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурӣ, хусусан ҷаҳду талошҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон фароҳам овард, ки соҳаи варзиш дар ҷумҳурӣ аз замони ба даст овардани истиқлоли давлатӣ заминаҳои аввалинро аз таъсису барқарор намудани мактабҳои варзишӣ, баргузор намудани чорабиниҳои оммавӣ, варзишӣ, солимигардонӣ ва иштироки варзишгарон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ оғоз намояд. футбол ҳамчун варзиш дар тарғиби тарзи ҳаёти солим ва таҳкими дӯстӣ нақши муҳим мебозад. инчунин аз ҷониби масъулони ноҳия барои рушду тараққии футбол тадбирҳо амалӣ карда мешаванд. дар қисмати охирини чорабинӣ бо шукӯҳи дона, ки ба рӯзи ҷаҳонии футбол бахшида шуда буд, барномаи фарҳангӣ баҳри болидарӯҳии иштирокчиён аз аҳли фарҳанги ноҳия пешниҳод карда шуд. дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Тоҷикобод ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар бинои қасри фарҳанги ноҳияи Тоҷикобод чорабинии фарҳангию фароғатии шоми ҷавонӣ бахшида ба рӯзи ҷавонон баргузор карда шуд. кормандони сохторҳои назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, ҷавонони фаъол ва гирандагони стипендияи президентӣ иштирок доштанд. пас аз суруди миллӣ иштирокёрони ин чорабинии тантанавӣ ибрози андеша карда саҳми ҷавононро дар пешбурди ҷомеаи имрӯза баҳои баланд доданд. ҷавонон ки имрӯз як рукни пешбарандаи давлату миллат ба ҳисоб мераванд, саҳми онҳо дар пешбурди ҳама гуна соҳаҳо ба назар мерасад. дар баробари ин пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати ин қишри ҷомеа ҳамасола ғамхорӣ намуда баҳри ҷавонон имконоти созгореро фароҳам меорад. аз ҳисоби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Тоҷикобод ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои саҳм гузоштан дар ободониву созандагиҳои ноҳия ба як қатор кормандону ҷавонон ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ ифтихорномаву сипосномаҳо ва тӯҳфаҳо тақдим намуданд. дар фарҷами чорабинии фарҳангиву фароғатӣ аз тарафи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Тоҷикобод бо якҷоягии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ҳунармандони қасри фарҳанги ноҳияи Тоҷикобод иштирокдорони ин чорабиниро бо чунин ҳунарнамоиҳояшон шод гардониданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Газпром нефт Тоҷикистон» яке аз ширкатҳои муваффақ ва бренди шинохта дар ҷумеаи Тоҷикистон аст, ки ҳам бо маҳсулоти баландсифат ва ҳам фаъолияти кӯмакрасонии худ шинохта шудааст. дар баробари оне ки сокинони кишварро бо нафту газ таъмин менамояд, ҳамчунин дар баргузории якчанд чорабиниҳои соҳавӣ аз ҷумла варзишӣ саҳм мегузорад. ташаббуси раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро дар самти пешниҳод намудани рӯзи ҷаҳонии футбол истиқбол намуда, ширкат дар гузашта чорабиниҳои варзиширо баргузор намуда буд ва ин тадбир дар оянда низ амалӣ хоҳад гашт. ширкати «Газпром нефт Тоҷикистон» фурӯши як лухт ва чаканаи маҳсулоти нафтӣ корхонаи коркарди нафти Омскро анҷом медиҳад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон шабакаи нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории «Газпром нефт Тоҷикистон» 44 нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияҳои Тобеи Марказ, вилоятҳои Хатлон ва Суғдро дар бар мегирад. дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории «Газпром нефт Тоҷикистон» бензин навъҳои 98, 95, 92, сӯзишвории дизелӣ, гази моеъ ва ҳамчунин сӯзишвории бренди олӣ G-Drive 95 ва G-Drive 92 ба фурӯш гузошта шудааст. маврид ба зикр аст, ки маҳсулоти нафтии «Газпром нефт Тоҷикистон» ба стандарти экологии Евро 5 мувофиқат мекунад. 25 май дар ноҳияи Данғара бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини миллӣ бо иштироки беш аз 30 000 мухлис дар сатҳи баланд баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии футбол дар ҷамоати деҳоти Булёни болои ноҳияи Данғара бо иқдоми ҷавонмардони саховатпеша мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини миллӣ дар ҳузури беш аз 30 000 нафар мухлисон ва ҳаводорони варзиш дар сатҳи баланд баргузор гардид.
дар он паҳлавонони тоҷик маҳорати баланд нишон дода ба ҳарифонашон ғолиб омаданд. дар ин мусобиқаи сатҳи баланд ҳамчунин паҳлавонон аз давлатҳои Русия, Эрон, Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Қирғизистон фаъолона иштирок намуданд. мусобиқа бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара инчунин соҳибкорони маҳаллӣ баргузор гардид. аз ҷониби ташкилкунандагони мусобиқа ба паҳлавонони ғолиб тӯҳфаҳои арзишманд аз қабили 5 шоҳҷоиза, мошини сабукрав, маблағҳои пулӣ ва дигар тӯҳфаҳо супорида шуданд. барои шоҳҷоизаи аввали мусобиқаи гӯштини миллӣ дар ноҳияи Данғара ду паҳлавони шинохта Шодмон Ризоев аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҳусейн Халмурзоев аз Федератсияи Русия рақобат намуданд. дар ниҳоят варзишгари тоҷик Шодмон Ризоев аз ҳарифаш мағлуб гардида аз шоҳҷоизаи мусобиқа бенасиб монд. дар мусобиқаи гӯштини миллӣ дар ноҳияи Данғара ҳунару маҳорати паҳлавонони тоҷик Молораҷаб Халифаев аз ноҳияи Рашт ва Лои Қутбиддинов аз ноҳияи Темурмалик назар ба дигар паҳлавонон беҳтар буд. зеро бар 3-4 ҳарифашон ғолиб омада сазовори ҷоизаҳои олӣ яъне уштур гардиданд. хотиррасон мешавем ки аз ҷониби ташкилкунандагони ин мусобиқаи сатҳи баланд ба Ҳасан Халмурзоев паҳлавони шинохта ҷоизадори медали тиллои бозиҳои тобистонаи Олимпии Рио де Жанейро 2016 аз Федератсияи Русия ки ба ҳайси меҳмони фахрӣ дар ин мусобиқа иштирок намуд шоҳҷоиза мошини сабуграв ҳадя карда шуд. шаҳзод Раҷабзода, Маҳмад Саиди Камол, ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон, ахбор. дастаи истиқлоли душанбе дар бозӣ барои суперҷоми Тоҷикистон 2025 тими Регар Тадази Турсунзодаро аз рӯи силсилаи зарбаҳои пеналтӣ бо ҳисоби 5-4 шикаст дода бори 13-ум барандаи ҷоми олӣ шуд. гузориш ҳамкорони мо. мусобиқаи дави они рун ба ифтихор аз рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ва дар ҳошияи ҷашнвороҳии маҳвораи ҷавонон дар пойтахти кишвари мо низ баргузор гардид. Онирун як рӯйдоди байналмилалии соланаи мавсимӣ аст, ки дар як рӯз дар якчанд кишвари ҷаҳон ҳамун замон баргузор мешавад. ин мусобиқот бо ҳадафи тавсеи варзишӣ миёни ҳамаи қишрҳои ҷомеа, равобити байни кишварҳо ва табодили фарҳангу таҷриба пайгирӣ мегардад. ширкаткунандагони мусобиқа ба машқҳои пагу вирӯзӣ машғул шуданд. дар маросими ифтитоҳи нимарафон масъулини мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, Кумитаи кор бо ҷавонон варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Ассотсиатсияи дав ва марафонҳои Тоҷикистон ва намояндагони кишварҳои хориҷӣ иштирок ва суханронӣ карданд. давандҳои ҳаваскор аз ҷумҳурии мардумии Чин, Русия, Канада, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва дигар кишварҳои Аврупо низ иштирок доштанд. ҳамин тартиб дар оғоз давандҳо дар масофаи 1, 5, 10 ва 21 километр ба сабқат пардохтанд. Онирун як рӯйдоди байналмилалӣ аст, ки дар соли 2025 дар зиёда аз 15 кишвар, аз он ҷумла дар Тоҷикистон, Покистон, Урдун, Малайзия ва дигар кишварҳо барпо мешавад. ёдовар мешавем, ки дар соли 2020-2021 Онирун дар китоби рекордҳои Гиннес ҳамчун калонтарин нимарафон ҳамун замон баргузор шуда ба қайд гирифта шудааст. ҳадаф аз баргузории он ба ҳамоии ҳамбастагӣ ва тарғиби пиндори сулҳу дӯстӣ ва инсонпарварӣ ироа мешавад. ваниран дар шаҳри Душанбе бори сеюм аст, ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе баргузор мегардад, ки нафарони сину соли гуногун, кӯдакон ва ҳамкалонсолон иштирок мекунанд. дар Тоҷикистон масофаҳо дар зеботарин хиёбонҳои пойтахт, қад-қади дарёи Душанбе, боғи Наврӯзгоҳ ва қасри миллӣ интихоб шуда буд. ҳамин тавр дар поёни мусобиқа ғолибон ва ҷоизадорон бо ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои молию пулӣ сарфароз гардонда шуданд. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи тиловати ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 27 майи соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд, ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйиробанда пешгӯӣ шуда, дар ноҳияҳои алоҳида борони кӯтоҳмуддат дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 11-16 дараҷа гарм, дар баъзе ноҳияҳо то 17-19 дараҷа гарм, рӯзона бошад 23-28 дараҷа гарм.
در شرق ولایت شبانه تا 5 درجه گرم، روزانه باشد 11-16 درجه گرم می شود. در ولایت ختلان هوای تغییرآمده پیشگویی شده در ناحیه‌های علایده باران کوتاه مدت در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه 19-24 درجه گرم، روزانه 25-30 درجه گرم. در دامنکوه شبانه 14-19 درجه گرم، روزانه باشد 20-25 درجه گرم می شود. در ولایت سوخت هوای تغییرآمده پیشگویی شده در ناحیه‌های علایده باران کوتاه مدت در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه 15-20 درجه گرم، روزانه 20-25 درجه گرم. در ناحیه‌های کوهی شبانه 5-10 درجه گرم و روزانه باشد 12-17 درجه گرم می شود. در ناحیه‌های تابع جمهوری هوا تغییرآمده پیشگویی شده در ناحیه‌های علایده باران کوتاه مدت در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه 17-22 درجه گرم، روزانه 22-27 درجه گرم. در ناحیه‌های کوهی شبانه 10-15 درجه گرم، روزانه باشد 17-22 درجه گرم می شود. در شهر دوشنبه هوا تغییرآمده به بارش پیشگویی می شود. حرارت هوا شبانه 20-22 درجه گرم و روزانه 30-35 درجه گرم می شود. بینندگان گرامی، در همه گونه وضع